ба номи худованди бахшоянда ва меҳрубон мавзӯи имрӯзи худро оғоз мекунам. номи ман Томими Дорӣ. ман бо 30 нафар мардони дигар бо киштӣ дар баҳр шино мекардем. бо сабаби тӯфону борони шадид 1 моҳ бо мавҷи уқёнус рӯбарӯ шудем. шино кардан бо киштӣ хело мушкил шуда буд. рӯзе ногаҳон ҳангоми нишасти офтоб мавҷи уқёнус моро ба ҷазираи ба соҳил баровард. як ҷазираи хело аҷибе буд. дар ҷазира бо як ҷонвари хело номаълуме вохӯрдем. чунин махлуқро бори аввал медидам. чунон дар пашм гум шуда буд ки сару думашро намедонистӣ дар кадом тараф аст. дар аввал фикр кардем ҷин ё шайтон бошад. хело ваҳшат моро фаро гирифта буд. аз ӯ пурсидам ту чӣ махлуқе ҳастӣ? гуфт ман ҷассаса ҳастам. ин махлуқ ба мо гуфт ба сӯи ҳамон дайр биравед. дар он ҷо нафаре бесаброна хоҳиши дидани шуморо дорад ва дар бораи шумо донистан мехоҳад. мо ба сӯи ҳамон дайр рафта як марди азимҷусаеро дидем ки дастонаш ба гарданаш баста буд ва ҳарду пояш занҷир карда шуда буд. ба ӯ гуфтем вой бар ҳолат, кисти ту? ӯ гуфт муҳим нест ман кистам. ба зудӣ худатон мефаҳмед ки ман кистам. гуфт ба ман гӯед худи шумо кистед? гуфтем мо аҳли арабистон ҳастем. дар киштӣ шино мекардем. 1 моҳ ба мавҷи уқёнус гирифтор шудем то он вақте ки мавҷи уқёнус моро ба ин ҷазира ба соҳил баровард. бо як ҷонвари номаълуме вохӯрдем. ӯ моро ба дидани ту фиристод. мо дарҳол ба сӯи дайр равон шуда бо ту вохӯрдем. марди бо занҷирбаста аз мо гуфт дар бораи дарахтони хурмои байсон бигӯед. ба ӯ гуфтем чӣ чизеро дар бораи ин дарахтон мехоҳӣ фаҳмӣ? гуфт оё то ҳол мева ба бор меоранд? гуфтем бале. гуфт замоне меояд ки дигар мева намедиҳанд. гуфт аз кӯли табария бигӯед. гуфтем чӣ чизеро мехоҳӣ дар бораи кӯл бифаҳмӣ? гуфт ҳоло дар он об ҳаст? гуфтем бале, обаш фаровон аст. гуфт замоне мешавад ки обаш хушк хоҳад шуд. гуфт дар бораи манбаи чашмаи зугар ба ман бигӯед. гуфтем чиро дар борааш мехоҳӣ фаҳмӣ? гуфт дар ин чашма об ҳаст. мардум аз ин чашма обёрӣ мекунанд. гуфтем бале, обаш фаровон. мардум обёрӣ мекунанд аз ин чашма. марди занҷирӣ гуфт ба ман дар бораи паёмбаре ки навишта ва хонда наметавонад бигӯед. гуфтем аз Макка ба Мадина ҳиҷрат кард. гуфт арабҳо бо ӯ ҷанг мекунанд. гуфтем арабҳое ки бо ӯ ҷанг мекарданд мағлуб шуданд. ҳозир ҳама пайрави паёмбари гиромӣ саллаллоҳу алайҳи васалам мебошанд. марди дар занҷир гуфт оё воқеан чунин шуд? оё воқеан чунин шуд? гуфтем бале. мегуфт дар ин ҳол агар мардум пайравии ӯро кунанд бар нафъашон хоҳад буд. вақти он расид ки бигӯям ман кистам. ман алмасиҳ ад-даҷҷол яъне даҷҷол ҳастам. ба зудӣ мебароям. ба зудӣ манро раҳо мекунанд.
тамоми ҷаҳонро тасхир мекунам, ба ҳар шаҳре медароям ба ҷуз Макка ва Мадина, зеро ин шаҳрҳоро малоикаҳо муҳофизат мекунанд. ҳар гоҳе ки мехоҳам дароям, фариштаҳои дар дасташон шамшер манро намемонанд. фотима бинти қайс раҳмати худо бар ӯ гуфт: пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам баъди адои намоз ба минбар нишаст ва ҳама мардумро ба наздаш ҷамъ кард. он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфт: ман шуморо барои панд додан ва барои тарсонидан нахондам. шуморо даъват кардам то бигӯям Томими Дорӣ исломро қабул кард. ӯ ба ман чизеро гуфт ки ба шумо мегуфтам. ӯ бо 30 нафари дигар даҷҷолро дид. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи вассалам мегуфт: даҷҷол дар ҳақиқат дар баҳри Сурия, яъне дар баҳри Миёназамин, дар баҳри Яман, яъне дар баҳри Араб аст. ва дасташро ба сӯи машриқ ишора карда мегуфт: ба зудӣ мебарояд. худои мутаол парвардигори ҷаҳониён ҳамаи моро аз фитнаи даҷҷол эмин нигоҳ дорад.